Ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар имрӯза навор 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. Наворро бо диққат охира тамошо кунем. боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳо. Бародарое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехосаашон хабардор шаванд, шумо ҳам бародаро дар комментария нависед ва мо боша дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 133 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. бегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Якум мошини фурӯши мо ҳаст BMW 3 серия, соли барориш 1992, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. фавран фурӯхта мешавад. мотор созай гуфтай, маслан намехӯра, обуш намеҷӯша, коробкаш созай, балонош 80%, магнитофони оригинал дорад, документ дорад то моҳи майи 2021, бензини холӣ аст, савдо мешавад фақат дар пеши мошин. 8 литр қадӣ гуфта 100 километр мегарди. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародаро нарша боша гуфта 15500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхуди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накунед дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли барориш 2004, дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфта 12500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 93000 рубл. мошин гуфта созай хубай, арзон гуфта нарх дига намешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхуди соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Toyota RAV4, соли барориш 1995, дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, авиё мотор боша 0.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. марҳамат шахсони харидор. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи айнӣ. нарша боша гуфта 28000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 209000 рубл. харидори анеқ боша гуфта савдо кардан мешавад, алишам кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхуди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони чорум. Opel Astra F, соли барориш 1994, дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сафед, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфта 16500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 123000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхуди соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш намекунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли барориш 1995, дар кузуфи универсал, рангаш боша кабуд, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор хадавои 100% гуфтай, ҳуҷҷатош то моҳи феврал ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. сум дар кора гуфтай. мошин боша қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нарша боша гуфта бародаро 23500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 175000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхуди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли барориш 1995, дар кузуфи седан,
рангаш боша серебристи, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта ай қайд баровардагӣ фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи фархор, нархша боша гуфтаиста 14 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 104 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. автомошини фурӯшӣ Volvo S40 соли барориш 2002 дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша гуфтаиста 28 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 209 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳаштум. ваз 2100 соли барориш 1997 дар кузуфи хечбек, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин тоза, задагӣ надорад, алиш мешавад, ба ягон 07 соз боша ё некси. мошин меравад гуфтай моторш мекунӣ, салонаш созай. маълумоти бештар гуфтай метем ба тариқи телефон. марҳамат шахсони харидор, мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша гуфтаиста 12 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 89 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони наҳум бародаро. як газ 53 фурӯшӣ дорем ки соли барориш 1991 ҳастай, як сола ҳуҷҷат дорад, 6 баллони соз дорад гуфтай мошин ягон камбудӣ надорад, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, нархша боша гуфтаиста 30 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 224 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони даҳум. як-ду бародар аймод трактор дархост карда буданд. марҳамат трактор Т40 қарор дорад дар ноҳияи кушониён, фурӯшӣ фавран. трактор гуфтай дорои 3 баллони навай гуфтай ягон камбудӣ надорад. трактор фақат мешинӣ ҳай мекунӣ, фавран фурӯхта мешавад. 25 000 сомон нарх дорад ки бо рубли русӣ мешавад 186 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони 11. Mercedes Benz K-класс соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, объем мотор боша 2.5, сӯзишворӣ боша дизел, коробка передача механика. фавран фурӯхта мешавад. мошин гуфтай срочно пул дар курай. мошин боша қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нархша боша гуфтаиста 35 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 261 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли барориш 2005 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад, пул дар кора гуфта. мошин боша қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, нархша боша гуфтаиста 28 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 209 000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дар ҳамин ҷо эълонҳои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем бародаро. дастгириро фаромӯш накунед. то навбари оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.